Салом, дӯстони азизу гиромӣ, субҳ хайр гӯем. Соат ҳоли 9:10. Бинед чӣ хел хона холӣ шудагӣ, нағз шудагӣ гӯем. Ҳозир ман танҳо телевизор мондагӣ, тамом телевизорро бурда часпонанд. Тамом ман имрӯз уборка дорам. Ва боз як каси дига ҳам гуфт ки яке аз тамошобинон гуфтанд ки фикри пардатонам кунед. Ман ҳамон видеода гуфтам ки дӯстони азиз, ҳатман парда мешад. Мо фаромӯш накардем парда. Фақат ки ҳозир ман ният дорам ки ба ин гилема моҳои там апрел ё ки май гӯем, намедонам кайон вақте ки тона пул шавад гӯем. Барое ки боварӣ дорам ки ин 50 сомон 60 сомон намешавад, 100 сомон я 120 сомон мешудагист. Шиштанаш мехоҳам ки полностью шишта тоза кунам. Ва телевизора низ агар ки унҷо бурда часпонам, ба инҷа ҳеч ка дига гӯем намедуродуқа. Ва баъд тобистон ё ки тира моҳда ягон пардаи фасон мезанем. Шанасиб иншолло ҳатман пул шавад. Ҳоли пул нестай, ҳоли пул матраста нестаю. Ва имрӯз уборка ман ин курпаҳоя сандуқа ҳолӣ кардан дар кор. ҷош инҷа буд, инҷа оварда мондан дар кор. Инҷа ҳебин, инҷа ҳама игрушка пигрушка ҳама чизо гирифтан дар кор. Сушилка унҷа бурда мондан дар кор, полоша шудан дар кор. Барои он ки мин 2 ҳафтае ки 1 ҳафта гӯем краска кардан, 1 ҳафта трезак шуда шуд. Ман боварӣ дорам ки инҷа чақар чангу хоку подоконника бинен метарсен. Барои ҳамин ман ҳозир ҳама ҷои тоза мекунам. Хонада Сиёвуш кати дадаш хобан. Хеле дӯстони азиз, бинен вай дарахтҳо чӣ хел гул кардагӣ ҳастанд. Ҳама хел бинен сабсафед гул. Берун шамолаку неки офтобак. Шамолаку офтобак. Чӣ хел дарахтҳо гул кардагӣ аҷоибот. Неки мегӯянд ки бо пешда бо хунукӣ ҳаст. Намедонам чӣ хел мешуда бошад. сар кунем аку уборкая. Ҳатман бо нишон метиҳам чӣ хел шуд уборка. Палисос кардан дар кор, гилема ванишкати шудан дар кор. Стирка шудестай ва обед ҳастай. Барои ҳамин ман ба ҳазур ҳастам. Барои вай соат 10 шуд, то ҳол ҳеҷ кор накардам. Мана Сиёвуш хоб рафтани гап нест. Сиёвушда стиркая куш, Сиёвуш стиркая куштани рафта. Дӯстони азиз, сандуқаи сӣ гузарондам ва манам ин курпаҳо дия мана ин курпаи худораҳматии хуштомонам додагӣ, кати мани пойнангӣ ва бо дутаи дига ва ин дутаи дига курпа ай очам ҳастанд, беҳад хушрӯ ҳастанд. Лекин ҳамин вайда сандуқда таҳ кардан беҳад душворе ва ман хеле калтача мешавад, то мобайнаш таҳ мекунам шо гӯему. Ман хеле як қабат хушрӯ қад мешавад ва сеюм қабаташ ман хеле нимаш мебиёд. Тамом беҳад неудобния, размераш гӯем намешавад. Сандуқ вообще майдача мана бинен. Барои то таҳ кардан сандуқ бурика пушташ ман хеле холӣ меистад. Агар ки размери ҳамин сандуқ таҳ кунам, беҳад борики бад мешавад, хеле ҷумонак мешавад. Ҳозир ин курпаҳои ман хеле хушрӯ таҳ карда мондагӣ. Ана вай курпачаҳо намеғинҷанд. Я курпачаҳо на ихешта, на ихешта ягон хелда ҷо намешавад. Барои ҳамин сандуқа истар мекашаму баъдам хеле рост ози мехобонам гӯем ҳамон курпачаҳои кати болишто. Ана мехел дӯстони азизу гиромӣ. ҳоли уборка давом дорад. Ман инҷа да ҳамон курпачаҳо инҷа Сиёвуш чизоро оварда. Соат 12 шудестай. Дӯстони азиз, ин хонаи манам хеле ман палисос карда буромадам, тоза кардам гӯем чангоша, дароша, полоша. Ин гувораи ҳоли полнисти холӣ мекунам. Дарнаги простиноша мешӯм. Як бор офтоб мекунам курпачаша кати ваяш. Хай тез офтоб мекардам, бо як бор дига офтоб мекунам. Ҳаракат кардистам ки Сиёвуша пура ай гувора бурорам. Ҳозир диванчаҳои худшонда хобай гӯем. Имрӯз умуман гуворда хоб нарафта, дина низ ва вай курпачаҳое ки мана вай сиёҳ ҳастанд ва ё дар дига хона будан оварда инҷа мондам шунам. Мана ин курпачаҳои сабза гӯем. Хай
шабда тагда партафта хоб мерем. Барои ҳамин хотир ай хел ай боло мондам. Танҳо яктиша партам барои ки беҳабинам шаб вай хона бурда мепартоем. хоб барои хоб кардан угем. Ана мехал ин хона тоза озода меистедаку вай гликалона инҷо овардам. Рости гап гуфтам ки бо кӯдако подоконник буромада шитан. Подоконника вай ман гӯем бисёр аста. Ман гуфтам баргӯша нашиканан барои он ки чандташа шикастагӣ буданам. Барои ҳамин инҷода хел хушрӯ кардан мондамша. Барои ки аллакай инҷо ҳеч ка намебиёд. Бегонӣ ҳатман ин шаҳри кӯя мехоҳам кандан ва ёша низ ҳамаша канда тоза кунам. Тамом дига ҳечи негӯем. Ва балкон. Аз балконан нишон медиҳам. Балкон рости гап дар назарам хела кушод шуд. Порядок кардам. Хай инҷаш гӯем ҳамин аҳвол ҳастай. Вай инструментои шавҳарам ҳамаш поёнда вай чӯбу тахтои подвал бурдагӣ набудем. Вай аллобиян ҳамаш барои ки калити подвал главный дарша калитша надорему. Барои ҳамин гуфтам хай истан ҳаминҷода. Вай сумка бошад дарунаш пури либосое ки дар кор нестан. Паплину ҳам хеле чизое ки масалан кӯҳна шудагӣ ҳастанд. Ман гуфтам ки ҳоли истан дар кор мешан. Барои ки як рӯз мехоҳам пурра шишта ҳамон паплиное гӯям бураму барои чанг тоза кунӣ. Барои масалан ягон болишт кардани ҳастем катиочам барои кӯдако вай болишту наматраснику ҳам хеле чӣ кардани ҳастам. Барои ҳамин гуфтам ки ҳамаша хел ай таг хел часпонем ҳеч кор намекунад паплин пахтагини хушрӯҳай. Барои ҳамин истодиан ҳоли вай бо тобистон разбират мекунем. Инҷо сушилка. Ман ин тахта гӯем манам хел рост кардам. Мондам болода пахта ҳаста. Ҳамон пахтаи тобистон барои сиёвуш курпаи тинка кардани ҳастем барои болош. Барои ки нилуфар якта курпа дорад, очам додан якта, а сиёвуш надорад. Сиёвуш болошда адёлчаҳай. Хай шаб хунук намехӯраду лекин бо ин зимистонда дар кор мешавад. Ман ин полотенцаи зарда кати ман ин полотенца ай сандуқ гирифтам барои ки хай полотенца буду танҳо 3 дона буд тамом. Бояд дига гирифтам хай 4 шавад барои ки тез ман полотенцаҳои мешум тез истифода мебарем ва тар мешавад то офтоб мекунӣ то қоқ мешавад ки аллакай бо дар кор мешавад. Ва бо 4 таи дига гӯем 3 таҳай ин 4-умаш барои дастуру қоқ кунӣ. Ин барои дастуру тоза куниам тез ман алиш мекунам гӯем тез мешӯям ва аллакай як дуташ беҳад аҳволаш бад шудагӣ ҳастай ҳавоям низ мегӯм алиш кунам. Анам хел дӯстон берун беҳад шамол ҳама хел ки шамоли хунук шуд безеб шуд беҳад сиёвуш хобай. Ман ҳозир танҳо ҳамин хонае гӯем палисоз кардам ҷамъ кардам тамом. ҳоли вай кухня кати вай хона беҳад беспорядка. ҳозир мехоҳам полнисти ҳамаша порядок кунам. Игрушкаҳои кӯдакоя порядок кунам ва баъд палисоз мекунам. То ба фикрам ҳама ҷой порядок мекунам ки мумкин сиёвуш ай хобаш хезад аллакай. Ва дӯстони азиз бо чӣ пурсидан? Ман ин бутилкаҳои кӯдакоя пурсидан ки чанд сум гирифтен, ай куҷо гирифтен. Яктай дигаш ҳастай хай вай детскида онҷода сиёвуш хобай ҳозирашда гӯем. Ваяша ай Россия гирифтагӣ будем. Ваяш хел нағз хушрӯ. Ваяш низ ба ман маъқул ҳастай. Ваяш барои сиёвуш, инаш барои нилуфар ҳастай. Ростига ман ай бозор гӯем дута гирифта будум. Ва вақте ки хона овардам янгамда беҳад маъқул шуд. Хай вай ҷанчамда додам гӯем. Вай фиолетови буд. Ваяша ҷанчамда додам гуфтам хай ваям истифода барад. Ва инаша хидмотда мондем гӯем. Манам хел беҳад нағз удобни дарунаш бисёр об мебарад гӯем. Ва ҳам хидамо мехӯрем ҳам кӯдако кришкаша ҳатман мекушоем ва мо мехӯрему кӯдако анҷаш. Ва фақат ҳамин як чизаш аминаш безеб хай китайски гӯем. Аминаш безеб ки вақте ки ман хел мекушоиша ман ҳозир нағз ман хел мекунӣ мекушоиша гашта ман ин резинаш мечаспад инда баъд беҳад душвор мешавад кушоданаш. Ва ҳам ҳар ман хеле ҷо дорад инҷоҳо дорад ва ҳам дарунанги ваяш беҳад борикай шуштанаш беҳад қииндай. Ман шпажка кати ну гашта
ягон докача вай мекунам, баъд мешум то тоза мешад. Инҷоҳошо шоткача кати мешум, тоза мекунам. Ва чанд сум харидан гуфтам, ман ин айбозори панҷшанбе харидам. Айбозори панҷшанбе 15 сомон харидам. Бо хел тасмача дорад. Ани ҷианчам даста дорад. Хел ранг бутилка бари анди тарафаш даста дорад. Ани нилфар тасмача дорад. Анам хел дӯстони азиз, ба ман беҳад маъқулай тобистон нам хел ду бутилка пирпири обай фақат мо коляската монда мегардим. Тобистон постоянно ин бутилка дасти модай. Дита мана инҷода дӯстони азиз хулиганӣ кардестанд ва ман аллакай ҳама ҷои палисоз карда буромадам, тоза кардам, шуштам гӯе мана коридор низ тоза. Ин хона низам хел тоза. Бо инҷода телевизор монда шитян ва ман ин хона низ пура гӯем вар шуд, холӣ шуд гӯем. Инҷо ҷои курпаҳо буд, курпаҳои ҳамаша хай бурдем. Ва имрӯз ай сандуқ худо ай сандуқ ман ин ноя гирифтам. Шавҳарам роӣ карда будам. Дамаш дикоя эваё тапчикои тобистон мепӯшед. Ва инҷода навлучкаҳои хушрӯ доштам. Он яке болиштои гирифта мондум ки яке масалан агар ки нилу агар ки вай кунем диван созем, агар ин навлучкаҳо 70 ба 50 короче дарозакан. Ҳам хеле дарозакан. Барои ҳамин гуфтам ки истифода мебарем шуна. Ва инҷода бояди дига сафеди хушрӯ ҳастай. Ино ҳамаш 70 ба 50-ан, а болиштои ман бошад 70 ба 70-ан. Ва инҷода чизаи мани детска низ гирифта монда, ман ино ҳамаш сандуқда будан. Ва масалан ягон ҷо мери я он кас таваллуд кунад, сандуқда истодиян мебарем гуфта. Ман хел гирифта мондам шуна. Буроен рафтем ака. Ва инҷа детски гӯем плитаи мондам то ки каме гарм шавад. Сиёвуш нам ай хобаш хестай. Худо ба шукр. Вай берунда балконда вай шутам, болишта шутам. Як болишти дига гирифтам, болишти пар гӯем. Вай ана вай сирх ани нилфарай, вай ба фикрам чил ба чил бошад. Беҳад вай удобнияй. Вай гирифтагим вай болишти пар бошад 70 ба 70. Ба фикрам беҳад калонай ва сиёвушта хел мемонам ман инҷода то ки хоб рафтанда нағз мешавад, барои ки вай болишташ асад майдачаи бадай. Ҳала ман хел дӯстони азизу гиромӣ, ҳозир хезам кӯдако. Ош мехӯред Нилуфар? Не, мо дида хӯрдем. Дина ва пишта шашти хӯрӣ рафта будӣ? Ин намеша сиёвуш? Худат пуфку ин пуфака бинан чуқу кардем, бо ман мегӯ пуфку. Шамол зад. Майла. Ош. Мон шахай овозшо набруш сиёвуша. Ҷон. Ин барои чиз? Ва ини вай айгуҷо киёфти гирифти бар монам ҷошта Нилуфар. Чизои дадашу нарас. Ама хеле ҳама чизои пасне гӯем, яъне игрушкаҳои ҳамаш таги инда. Нилу. Хеле курпой. Нак чашмашда. Дӯстони азизу гиромӣ, бинед хонаи мо чӣ аҳвол шуд. Як контейнер игрушка кушода шуд ва бинед чӣ аҳвол шудагия. Инҷа кӯдакон мультик тамошо доранд, мана сиёвуши хулиган. Биёед дӯстони азиз ҳамин кати влогро ба охир расонем. Бо ҳамин кати насиб пагоҳ видео мекунем ва ростига бо шавҳарам гуфтанд ки ман низ влог кардаги ҳастам, камтар сиёмка кардам. Аёдам биромадай ки омада будам бегоҳи рӯз, аёдам биромадай ки гӯем шуна ки партоен ман монтаж кунам, барои ки ваё шаб беҳад дер мебиён. Хай видеои худ ман монтаж карда мемонам, баъд видеои ваёра мемонам. ҳам хел дӯстони азизу гиромӣ, хайр то дидори оянда дар паноҳи худо бошед. ҳамеша худатонро эҳтиёт кунед.